Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари топи вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки киро бузургтарин ҷангвари вазни сабуки UFC мешуморад. яке аз бузургтаринҳо ин Хабиб Нурмагомедов аст. боз ба ман Энтони Петтис писанд аст. чӣ гуна ӯ меҷангид? агар хато накунем дар вазни мо вазни сабуки UFC ҳоло ягон кас камарбандро аз 5 маротиба зиёд ҳимоя кардагӣ нест. ин маънои онро дорад ки дар вазни сабук чемпион будан ва камарбандро аз 5 маротиба зиёд ҳимоя кардан хеле душвор аст. Ислам Махачев 2 маротиба камарбандро зидди Волкановский ҳимоя кардааст. айни замон Хабиб бузургтарин ҷангвари вазни мост, аммо ман фикр мекунам ки рекорди ӯро гузашта метавонанд. айни замон чунин имкониятро ма дорум, чунки дар сину сол ма бартарӣ дорум. ислам низ метавонад ки камарбандро 5, 6 ва 7 маротиба ҳимоя кунад, аммо дар ММА ту ягон вақт намедонӣ ки чӣ гап мешавад. ин намуди варзиш хатарнок аст. ягон чизро пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. ту метавонӣ ки дар тамринҳо осеби вазнин гирӣ, ки дигар баромад карда натавонӣ. албатта ман умедворам ки ман ҳамон шахсе мешавам ки дар вазни сабук ҳамаи рекордҳоро мегузарад, гуфтааст Арман. хотиррасон мекунем ки камарбанди вазни сабуки UFC-ро аз ҳама зиёд танҳо 3 маротиба ҳимоя карданд. охирон чемпиони вазни сабуке ки камарбандро 3 маротиба ҳимоя карда буд ин Хабиб Нурмагомедов буд. аз 3 маротиба зиёд ҳоло ягон кас камарбанди вазни сабуки UFC-ро ҳимоя кардагӣ нест. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитаккер гуфт ки медонад ки чӣ гуна Хамзат Чимаевро шикаст диҳад. бесаброна интизори санҷидани онум ки то чӣ андоза хайпи ӯ рост аст. тарафи сахтии Хамзат гӯштин аст ва ӯ бо гӯштини худ дар муҳориба зидди дигар рақибон бартарӣ дорад, аммо дар муҳориба зидди ман ӯ ин корро карда наметавонад, чунки ман аз дистансия дур кор мекунам. фикр мекунам ки ин муҳорибаи вазнин мешавад. ман ба ӯ ҷанг ташкил кардан ва ғалабаро гирифтан мехоҳам. ин ғалаба маро ба ҷои беҳтарин барои муҳорибаи унвонӣ мебарорад. муҳориба бо Чимаев ин муҳорибаи хайпӣ аст, ки таваҷҷӯҳи одамонро ҷалб мекунад. айни замон ӯ ҷангвари бадвоҳимаи вазни мост, ки ягон кас бо ӯ ҷангидан намехоҳад. ин гуна муҳорибаҳо ба ман илҳом мебахшанд, чунки ин санҷиши хуб аст. ин чунин муҳорибае ҳаст ки мукофота шаъну шараф аст, гуфтааст Уитаккер. ногуфта намонад ки муҳориба байни Роберт Уитаккер ва Хамзат Чимаев рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи 5 раунда шуда муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Макс Холлоуэй ба чемпиони вазни сабук Ислам Махачев вызов додан мехоҳад. ман боварӣ дорам ки ҳама коре ки мешавад сабаб дорад. ҳозир вазифаи аввалин дараҷаи ман геҷи аст, аммо агар ки ман ба он ҷо баромада дастболо шавам, пас барои ман вариантҳои зиёд пайдо мешаванд ва яке аз онҳо ин чемпиони вазни сабук Ислам Махачев аст. ман фикр мекунам ки ин кори ҷолиб хоҳад шуд. ҳама бо нобарориҳо рӯбарӯ мешаванд, лекин ман ҳоло ҳам дар роҳи чемпион шуданам. ана барои чӣ ман ҳоло ҳам дар ин ҷо баромад карда истодам, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунам ки Макс Холлоуэйро муҳориба зидди Ҷастин Гейҷи интизор аст, ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 13 ба 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад. ва дар ҳақиқат дӯстон, аз ин 4 кас Холлоуэй, Гейҷи, Оливейра ва Арман як туаш рақиби чемпион шуда метавонад ва мо шумо ин чизро баъди турнири UFC 300 мефаҳмем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.